тими миллии футзали Тоҷикистон дар доираи бозиҳои даври дуюми мусобиқаи Кафа Футзал Кап бо якачини футзали Туркманистон дидор анҷом дод. Рақобати дастаҳо дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе баргузор гардида бо ҳисоби 4-2 ба суди футзалбозони тоҷик хотима ёфт. дар ин нерӯсанҷӣ аз оғоз миллипӯшони кишвар талош мекарданд то ҳарчи зудтар ҳисобро боз кунанд. дар дақиқаи сеюм шогирдони Пайрав Воҳидов ба зидди ҳамла гузаштанд ва ба задани голи аввали худ мушарраф шуданд. Некрӯз Али Маҳмадов, узви тими миллии футзали кишвар, бо маҳорати волои худ чанд тан аз бозигарони рақибро аз сари роҳ бардошт ва голи зебоеро таслими дарвозаи онҳо кард. дар ҳоле ки бозигарони тоҷик талош доштанд то голи дуюми худро ба самар расонанд, рақибон аз як имконияти мусоид ҳисобро баробар намуданд. муаллифи гол Шири Байрамдурдиев шуд, вале шодии туркманҳо дер идома накард, зеро пас аз чанд сония Файзали Сардоров аз партофти Идрис Ёров истифода намуда бо зарбаи сартӯбро вориди дарвозаи онҳо намуд ва футзалбозони тоҷик маротибаи дуюм ба пеш баромаданд. дар дақиқаи 11-уми нерӯсанҷии шогирдони Пайрав Воҳидов аз як ҳолати стандартӣ голи сеюми худро заданд. Муҳаммадҷон Шарипов аз партофти головари Файзали Сардоров истифода намуда голи сеюмро вориди дарвозаи Туркманистон кард. дар дақиқаи 13-уми нерӯсанҷӣ Алишер Ҳудайбергенов, бозигари дастаи Туркманистон, дар дохили ҷаримагоҳ бо даст бозӣ кард ва довар ба дарвозаи онҳо ҷаримаи 6 метра таъин намуд. ҳамзамон Алишер бо корти сурх муҷозот шуд. мутаассифона зарбаи 6 метраро Комрон Алиев натавонист бо самар истифода кунад. зарбаи Комрон аз қаноти рости дарвоза ба берун рафт. Дилшод Саломов, капитани тими миллии футзали Тоҷикистон, дар дақиқаи 14-уми нерӯсанҷӣ ҳисобро 4-1 кард. қисми аввал бо ҳамин натиҷа пуштисар шуд. дар қисми дуюми дидор футзалбозони тоҷик зиёдтар ба хати ҳимоя таваҷҷӯҳ мекарданд ва дар ҳолатҳои зарурӣ ба зидди ҳамла мегузаштанд. дар қисми дуюм танҳо як гол зада шуд. дар дақиқаи 36-уми вохӯрӣ пас аз зарбаи футзалбози туркман ту ба бозигари тоҷик Некрӯз Идиев бархӯрда вориди дарвоза шуд ва ҳисоб 4-2 гардид. бо ҳамин ҳисоби 4-2 дидори дастаҳои Тоҷикистон ва Туркманистон дар даври дуюми Кафа Футзал Кап 2023 хотима ёфт ва мунтахаби Тоҷикистон аз пирӯзии аввали худ истиқбол кард. тими миллии футзали Туркманистон бошад ба шикасти аввали худ мувоҷеҳ шуд. дар даври дуюми мусобиқаи Кафа Футзал Кап, ки санаи 26 июл доир мешавад, мунтахаби Туркманистон бо Узбекистон ва Тоҷикистон бо Қирғизистон андари майдони рақобат мешаванд. инчунин дар ин давр Афғонистон бо Эрон дидор мекунад. бозӣ хеле хуб гузашт. ҳамун чӣ мақсадҳои доштем мураббиён ба мо монда буданд, ҳамонро иҷро кардем ва имрӯз ғалаба кардем ва ба мухлисо раҳмати калон мегӯем. ба бозиҳои оянда онҳоро даъват мекунем. бозии дигари мо бо дастаи Қирғизистон аст. ҳама мухлисо хоҳиш мекунем ки ба ин бозӣ омада моро дастгирӣ кунем. По сегодняшнему матчу мы вначале чуть-чуть сумбурно получился у нас. Ребята, может, волнение было. Все-таки с хозяевами играем, зрители. Вот, и после Ирана, наверное, у некоторых в голове, наверное, остается все-таки эйфория какой-то. Вот, мы объясняли, говорили, но начало игры у нас вот 10 минут очень сумбурно получилось. И наши грубые ошибки, вот мы пропустили 3 гола. После этого тяжело было возвращать в игру. бозӣ ба назарам бозӣ хуб шуд. асоси қисми аввал ва мо дар ин бозӣ ба ҳама он бозигари ҷоне ки бори аввал даъват карда будем имконият додем ки бозӣ кунанд ва ҳамун умеде ки аз бозигарои ҷавон доштем хуб бозӣ карданд. аз бозӣ натиҷа ин аст ки мо оли 100% дар ҳолате ки бояд гоштем, дар ҳолати ҷисмонӣ, дар ҳолати тактикӣ оли нестем. аз бозӣ ба бозӣ бояд беҳтар шавад. бо дидори тимҳои миллии футзали Эрон ва Қирғизистон бозиҳои даври дуюми мусобиқаи Кафа Футзал Кап 2023 оғоз гардиданд. ин рақобат, ки дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе баргузор шуд, бо ҳисоби минималӣ 1-0 ба суди футзалбозони Эрон хотима ёфт. дар нерӯсанҷии мазкур эрониҳо аз лаҳзаҳои аввал ба хати ҳамла мегузаштанд ва зуд хати ҳимояи Қирғизистонро рахна мекарданд.
аммо то дақиқаи 38-уми қисми дуюми вохӯрӣ ба ягон даста муяссар нашуд то ҳисобро боз кунад. дар дақиқаи 38-уми вохӯрӣ дарвозабони мунтахаби Эрон Маҳдӣ Рустамӣ аз иштибоҳи дарвозабони Қирғизистон истифода намуда бо голи зебои худ пирӯзиро барои тимаш таъмин сохт. дар ин нерӯсанҷӣ маҳз Маҳдӣ Рустамӣ беҳтарин бозигар дониста шуд. бо ҳамин тартиб мунтахаби футзали Эрон пирӯзии аввали худро дар мусобиқаи Кафа Футзал Кап 2023 истиқбол кард. Якачини Қирғизистон бошад ба шикасти дуюми худ мувоҷеҳ шуд. дар рақобати дигари даври мазкур мунтахабҳои Узбекистон ва Афғонистон ба ҳам омаданд. мунтахаби Афғонистон пас аз шикаст додани тими Қирғизистон дар даври аввал яке аз муддаёни асосӣ барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ якачини футзали Узбекистонро низ мағлуб сохт. дар ин рақобат аз ҳайати дастаи ғолиб Ҳамид Ризо Ҳусайнӣ, Саёд Ҳусейн Моисавӣ, Муҳаммад Али Файзалӣ ва Ризо Ҳусейнпур ба задани гол мушарраф шуданд. аз ҳайати тими миллии футзали Узбекистон Ҳусниддин Нишонов ба задани 3 гол даст ёфт ва ба номаш хетрикро сабт кард. бо ҳамин ҳисоби 3-4 дидори дастаҳои Узбекистон ва Афғонистон дар даври дуюм хотима ёфт ва мунтахаби Афғонистон аз пирӯзии дуюми худ истиқбол кард. Якачини футзали Узбекистон бошад ба шикасти аввали худ рӯбарӯ шуд. пас аз анҷоми бозиҳои даври дуюм дастаҳо дар ҷадвали умумӣ бо чунин тартиб ҷой гирифтаанд. мунтахаби Афғонистон бо касби 6 хол садрнишини ягонаи ҷадвал мебошад. тимҳои Узбекистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Эрон 3 имтиёзӣ доранд. мунтахаби футзали Қирғизистон бидуни имтиёз дар таххонаи ҷадвал қарор дорад.